салом дӯстон, айни замон дар ҷои пештараи хитои бозор қарор дорем. Аз ин тараф роҳ ба сӯи фурудгоҳ, аз ин тараф бошад мебелнӣ ва роҳ ба сӯи текстил. хонаи фурӯши имрӯзамон дар ман ҳамин маҷмӯаи истиқоматӣ ҷойгир аст, ҳамин бино. бисёри баъд гап мезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, дар ин ҷо мактаби нав аст, дар ин ҷо бошад мағозаҳову дорухонаҳо. аз ин тараф ҳам роҳ ба сӯи бино ҳасту, аз ин тараф ҳам роҳ ба сӯи бино тарафи дасти рост. марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ аз 12 ошёна иборат мебошад. хонаи фурӯши имрӯзамон дар сеюм ошёнаш ҷойгир аст. подъезди бино дӯстони азиз, бинед чӣ қадар таъмири зебо дорад. дар бино дута лифт ҳаст, мардум зиндагӣ дорад. мебуроем ба сеюм ошёна. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ сехонагаи пурра мебошад. 4 треза дорад, ошхонашам низ треза дорад, бо масоҳати 100 метри квадратӣ дар сеюм ошёнаи бинои новостройка. бениҳоят як ошёнаи хуб мебошад, ошёнаи паст. худи бино аз 12 ошёна иборат аст. хона ба пуррагӣ ҳамаи перегородкаҳош кардагӣ, ҳамаш бо ғишти пухта дӯстони азиз. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар ин ҷо дӯстони гиромӣ чӣ қадар ки мебинед, даромадгоҳ аст. роҳрав як роҳрави калон мебошад. якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра ва ошхона. аз якум ҳуҷра шурӯъ мекунем. якум ҳуҷраи истиқоматӣ дӯстони азиз, хона дар минтақаи хуб ҷойгир мебошад, чунки дар наздаш мактаби нав аст. боз дар ин минтақа дигар мактабаам ҳаст, боғчаи кӯдакона, масҷид ва дигар чизҳои даркорӣ. ҳамашон дар наздикии хона қарор доранд дӯстони азиз. ин бошад чӣ қадар ки мебинед, ин сохтмони як маркази савдои нав, маркази савдои бузург ва замонавӣ мешавад дӯстони азиз. ва ин бошад раҳи калон. аз раҳи калон ин биноро дида мешавад. тамошобинони гиромӣ, ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. дар ин ҷо сеюм ҳуҷра. ва ин бошад ошхона. хуби ин хона дар он аст ки сехонагаи пурра мебошад дӯстони азиз. ошхонашам треза дорад, ошхонаи бетреза нест. бениҳоят як варианти хуб мебошад дӯстони азиз. барои ҳамин марҳамат. ҳоҷатхонаву ҳаммомша низ худатон баъд дар вақте ки хонаро харидорӣ мекунед, аз рӯи нақша туғрӣ мекунед дӯстони азиз. дар ҳамин коридор метавонед ҳоҷатхонаву ҳаммомша ҷойгир кунед. марҳамат. бениҳоят як варианти хуб мебошад дар минтақаи хуб, дар доми хуб. ошёнаи паст, сеюм ошёна барои оилаи калон фикр мекунем варианти беҳтарин аст. нархи хона бошад сари 1 метри квадратӣ $650 дӯстони азиз. дар умум $65000. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран ватсап доранд. аз номи канали Дом Тиҷаи барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад, омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. боз як маълумоти дигарро хотиррасон мекунем. дар бино албатта ки лифт ҳаст, дар аввали навор нишон дем, лифт кор мекунад, мардум зиндагӣ дорад дӯстони азиз. марҳамат. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.